Муддати 2 рӯз, 3 рӯз мешава ҳамҷа даем, бовар ки хеле ку я намуд гушинаям. Назарам ай ҳолиам сер накардам. Медрои отел соф чим чи нами чизои арабию ҳиндигию покистонию инами аралаш да, фақат нами кускус, пуспус, мусмус, инам хеле номо дорам бо ҳам чизакушон, инами мирча, зираву специяи гуногун ва ай бӯи ҳамун чизоро ман то ҳозир маззаи авхотанам на гӯшт хӯрдаста, хиёл мекунам, ки мирч хӯрдаста. Бовар кунед, я намуд ёд кардаги нами 3 рӯз да уже зам ки гишнаем: ош, қурутоб, самбуса, коса самбуса, оши самарқандӣ, самбуса, шашликои хуҷандӣ. Менюи шинос. Самбуса, компот, чо? Ош, ош, шӯрбо, самбуса. Оз ман шунда тамом.